ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТЖ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, нафаре ки ба хотири харид кардани хонаҳо тамошо мекунед. Имрӯз 28 январи 2026 сол навори хонаҳои фурӯши арзон дар канали Сауду ТЖ тамошо кунед бачаи азиз. ва дӯстон, баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монед, дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунед. Telegram канал силкаш дар таги комментария бачаҳо. мақсад роҷан хонаҳои арзон мегузорем. имкон ёфта лайкотона гузоред. ҳамин дастгирӣ чанд қад зиёд шава, агар хонаҳои арзон зиёд мешавад. канали дигари мо Сауду ТВ ҳастае ки ваям метавонед тамошо кунед бачаҳо азиз. навора шурӯъ мекунем, бо диққат тамошо кунед. чизе ки дар кора дар комментария нависед, худохоҳад пешниҳодтон мекунем навори баъдина. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин Telegram канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. не ки ягон бор дар ширкати Фаберлик ақаллан ними ҳами ҳукумата надодане. 4 сол ман фақат бор задам. 250 130 250 ҳар як каталог да 250 130. ина худоро шукр дар ширкати Атоми кор даромадам. дар муддати 1 моҳ инами қаоили ки мадхтаро. биёен Атоми да қати мо ҳамкорӣ кунем. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Варашил, яъне ки Варашил навбнаҳода қарор дорад бародари азиз. хоб ҳозира Сафаргадо пешина Варашил бачаҳо, ноҳияи Ҳамадонӣ. обши 3 дар хона дора, 6 сотиқи замин дора. хонара дестен кадом ҳолат чихел састанда қарор дора. иҷа ҷо барои агарод. гирди хона фасон карда маҳкам кардагӣ. болои навес маҳкам, яъне ки болои криша тараф часпондагӣ, как гаражи мошин. дӯстон, иҷа дохили хонаҳо дӯстон азиз. мега ки 350 000 мегем, обши 3 дар хона дора. 3 хона ва як анаиш боша, иша ҳисоб накунем, иша чорум ҳисоб кунед. иҷашам калон агара ҳисоб кунед, чорум хона мешавад бача азиз. 3 дар хона, обши 4 дар хона, калидор дорад дӯстон азиз. хонаҳо калон фасон ремонтҳои хушук кардаги бача азиз. хоб 350 000 иншоалло муомила дорад. ҳуҷҷатҳош 100% ҳай. мактаб, масҷид, магазин, аптека ҳамаш ҳастай. нашоти нарх 350 та боз муомила дорад. хонара нав ремонт кардагиян. муомилаи соз нашод нарх дора худохоҳад. фақат дӯстон, кадомитон ки занг зам мегӯем ки мо аз канали Сауду ТЖ тамошо кардем. лайкотона гузоред дӯстон. оиди ҳамин хона дар рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-ша мегузорам. ака мақсад рақамҳои соҳибхона ҳай, далши маълумот занг зад пурсоншен дӯстон. мо фақат қабул мекунем дӯстон, навор мекунем, пешниҳодтон мекунем. далши маълумот амрои соҳибхонаҳо занг занед. 4 тараф маҳкам, 4 дар хона, 6 сотиқ замин, и тараф барак. хоб кухни, баня, ҳуҷҷатхона, аловхона, оғилхона, ҳамаш баракӣ кардагӣ тайёр дӯстон азиз. хулоса ки барои зиндагӣ кардан шароитҳои хуби замонавӣ дора. кадомитон мехарен, ҳамон нафарҳо метавонен фақат аз номи канали мо занг бизанед бача азиз.
дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки дар ноҳияи Файзобод деҳаи Элогда қарор дорад. Ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт. ду дар хона ва 7 сотиқ замин 400 000 сомон нархш. Телефоншон, ватсапшон рӯи экрани шумо занг зад далиши маълумот бигирен. ду хонаи тайёр бо калидораш мега. дарбари бино мега фундамент рехтагии тайёр барои меҳмонхона. об чоҳ мақсад ҳастай, насос об свет мақсад ҳастай. хонара соли 2019 сохтагиян. сохта шуд лойблок қатӣ бардоштаги бачаи азиз. ду хонаи 5 ҷада ба 3 иборат ҳастай дӯстон азиз. ва битунои меҳмонхона рехтагӣ дӯстон азиз. мактаб ҳаст, масҷид ҳаст, масҷид 5 вақта ҳастай дӯстон азиз. медпункт ҳастай, ҳуҷҷато ҳаст, афрон мекунем. хулоса кадомиктон мегирен дар ватсап ёки дасти рақамҳои соҳибхона занг бизанед. 400 000 сомонӣ. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 10 этаж бо масоҳати 30 метри квадратӣ. дуҳуҷрага квартира як ҳуҷрага квартира дар 10 этаж бо масоҳати 30 квадрат. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Гипрозем қарор дорад. 240 000 нархи соз дӯстон. беҳтарин нарх 30 квадрат. як хонаи калон 240 та. хуб, кадомитон бо мегирен далши маълумот занг зад пурсонишен. ҳуҷҷатҳош мега сатфоиза, яъне ки ҷош ҷои созай, барои зиндагӣ кардан шароитҳои соз дорад. далши маълумот занг зад пурсонишен. баъдан дӯстон азиз, кадомитон хонахар ҳастен, кадом марка, аз куҷо хона дар кортон оед, дар таги комментария нависен. хитобҳои мо пешниҳод ка навор мекунем, пешниҳоди тамошобино пешниҳод шумо мекунем. хонаҳотонро роӣ кунед, навор карда пешниҳоди мардум харидорӣ бикунем. иншоалло ки ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавем. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ равон кардаем ки дар ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафина. доми 10 этажа хона бошад, дар 4 этаж қарор дорад. як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ. 390 000 сомонӣ. навастройка ҳамаи хонаҳо мега хонаҳо да зиндагӣ доранд мардум, яъне ки доми тайёр. мо ҳам зиндагӣ дорем. бозори Сафина, бозори Ганҷ, ду та бозори калон да пеш мега. дар пешиш ҳамаи чизои даркорӣ ҳастай. пеши хонада ҳаст мактаб, аз ҷумла садик, масҷид, обсвет постоянӣ, дом лифт дора, кор мекунад. хона боша бо чизу чорааш савдо мешавад. 390 000 43 квадратный метр. далши маълумот занг зада пурсонишен бачаи азиз. лайкотона гузорен. ҳамин навори мо фақат лайк дорад дӯстон. дар канал подписатсия кунед, далши навора тамошо кардан гирен. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз ки дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж бо масоҳати 53 метри квадратӣ. гардиши фабрика, Ленинград, наздик коллеҷи тиббӣ, шаҳри Душанбе. 240 000 53 квадрат. хона дар ҳолати коробка қарор дорад. фурӯшӣ дар гардиши фабрика наздик коллеҷи тиббӣ дар 8 Шиёна қарор дорад. азиз, иҷозати ремонт баъди моҳи январ мешавад. аллакай шидагӣ дӯстон азиз. дом лифт надора мега дӯстон азиз. дом мега лифт надора. духонага 8 этаж 53 квадрат. нарх 240 000. иншоалло ки муомилаи камтар бо дора. занг зад далши маълумот бигирен. дӯстон, ду хонаи фурӯшӣ ва як мошини фурӯшӣ якҷоя нархаш 300 000 сомон. нигоҳ кардем? ду хонаи фурӯшӣ ва як мошин 300 000 дар ноҳияи Ёвон. хонаҳо мега 5 ба 4.5, 4 дар опшине ки 4 дар хона, ду хона. документош сатфоиза. мактаб пеши хонада, масҷид пеши хонада, об свет дора. ду участка 4 сотиқӣ дӯстон азиз, ду участка 4 сотиқӣ бачаи азиз. ва як мошини фурӯшӣ. битонои хонаҳо далши бо рехтагӣ тайёрай. ҳар ду участкаҳо 3-4 сотиқиян. мошини леганзе болои бо метием дӯстон азиз. кадомитон хонахари серьёз нестен. хонаҳо мега ба газоблок сохтагӣ. балниса аз хона 60 метр дур аст дӯстон азиз. Ёвон 4 Савхоз, деҳаи Фирдавсӣ, ҷамоати Ситораи Сурх.
марҳамат далши зангза пурсоншен 300,000 сомонӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ мо 2 этажа дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи Варашил, ҳозира Сафаргадо, 2 этажа опши 6 дар хона дорад ва як чӣ мегӯянд балкони калон дорад 7x2.5. дӯстони азиз, уша агар хона ҳисоб кунен мешава 7-ум хона. ман аз поён навор кардагиам, далши хишту нигоҳ кунем мефаҳмонам. амира хидм навор кардам. бародари азиз, 2 рақам дасти WhatsApp мегзорем, занг занен. ҳуҷҷатҳош мега 100% ҳастай. мактаб, масҷид, магазин, аптека ҳамаш ҳастай. нашоти нарх 420,000 боз муомила дорад. хонара дӯстон нав ремонт кардагӣ, ҳавли пони бурчатка чиндагӣ дӯстон азиз, яъне ки кафилои фасон фасон. просто хона бо тамоми санъаташ ремонт кардагӣ. ами ака хай барои худаш кардаг, барои зиндагӣ карданаш, не ки мега савдош мекунем, мехоҳем ки аз душанбе хона бигирем. ҳамин хонара 2 этаж ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи Варашил, Сафаргадои ҳозира, Варашили пешина, 2 этажа 6 хона, 6 сотиқ замин, 420,000. далчи навора тамошо кунем бача. ва дӯстони азиз, боз замини фурӯшӣ равон кардан, ки дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Ахтамотда қарор дорад. обши 8 сотиқ заминай, битонои хонаҳо рехтагӣ тайёрай, дохили ами хонаҳо пур кардагӣ тайёрай. 8 сотиқай, нархаш бо маслиҳатай. Кадомитон мегиранд, занг бизанед дӯстон азиз. наздикии бозор, об свет дора, қарор сертификат дора дӯстон азиз. битоно баланд рехтагӣ тайёр, дохилаш пур кардагӣ дӯстон азиз.
ами мегиренда далши сохтмона мекунен. Кладка, баъдан шкатур, шпаклёвкаву зиндагии зур. Нарх бо масиҳат. Ака мега ки ами ягон нархи соз мекунем, маслиҳат мекунем, ами замина метем кадомида дар корай. Ина ҳам раҳмат занг зан шах карда бигиренаш. нафаре ки аз ноҳияи Муъминобод замин хар буден, мода менависен, мода занг мезаден, ина мардум ҳама зиндагӣ дорад дӯстон азиз. Гирду атроф халқ уже мардум хонаҳоро кардагиян, зиндагӣ кардестиян. Кадомитон эҳтиёҷ ба замин дорен, замини арзон дорен, занг зан масиҳат кунед дӯстон азиз. ва дӯстони азиз, боз замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Гиҷданда қарор дорад. 6 сотиқ заминаи 18,000 сомон нархаш ки боз муомила дорад. Дар наздаш мактаб, масҷид, балниса, қариба дӯстон ҳаста, яъне ки об дорад, свет дорад, ҳамаш кашидагиай. ду рақам телефон ватсап мегзорам, далши бо оиди ами замин занг зад пурсоншен. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Гиҷдан, 6 сотиқ замин, 18,000 сомонӣ. занг бизанед дӯстон азиз.